салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Хоҳишмандои мошини сабукрав аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва инчунин нафароне ки мехоҳем ба автобус сафар кунем аз шаҳри Душанбе ба Москва ва аз Москва ба шаҳри Душанбе ва хоҳишмандое ки мехоҳем чиптаи ҳавопаймо дастрас кунем дар YouTube канали мо, яъне Ройгон Авиа менависед, рақамҳои телефон дар шапкаи профил ҳастад ва инчунин дар Instagram, TikTok медуред Ройгон Авиа менависед, рақамҳои телефон дар шапкаи профил мондагӣ бародарон метавонед фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед ва чиптаи худтона дастрас кунед. Хоҳ мошини сабукрав боша, хоҳ автобус, хоҳ самолёт, фарқе надорад. ва гуфтан ҳамон нафарое ки мехоҳен, яъне иди Рамазона, яъне қайд бигирен, ҷашн бигирен, қати падар модар, зан фарзанд, кӯдакако қати 4 та мошини сабукрав аз шаҳри Москва ба Душанбе сафар мекунад. Кемри ҳастад, Toyota Camry, Kia K5 ҳастад, Kia Carnival ҳастад ва инчунин Mercedes. Хоҳишмандое ки мехоҳем ба мошинои сабукрав сафар кунед, чиптаи ҳавопаймо ҳам қимат нест. Бародарон баъзеҳо менависанд комментарияда ки самолёт арзонтар аст, 4 соат пас хонада мешавад. Бале бародарҷон, чиптаи ҳавопайморо ҳам арзон аст, лекин нафарое ҳастанд ки саломатишон хуб нест ва мехоҳанд ки яъне мошинои сабукрав қати сафар кунанд ё ин ки автобус қати. Чипташ 8000 рубл. Бисёриё гап мезананд ки барои чи нархҳоро гап намезанед. Дар чанд видео тамошо кардагим бисёриё комментариҳо менависанд ки видеоро мекунед, лекин нархҳоро гап намезанед. Бародарои азиз, мошинои сабукрав 20 расо 20 числа дар 4 та мошини сабукрав меброяд аз шаҳри Москва. Метавонед муроҷиат кунед WhatsApp-ода, нархиш 8000 рубл аст ва билетҳои автобус аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия ба шаҳри Москва 10000 рубл аст ва чиптаи ҳавопаймо ки боша аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия, бародарои азиз, айни ҳол аз 25000 то 30000 метавонед харидорӣ кунед ва аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон билетҳо аз 10000 то 15000 шидаган метавонед муроҷиат кунед ва билетҳоятонро ба нархи дастрас харидорӣ кунед. ва гуфтан ҳамона бародарои азиз, нафарои бисёртар савол метавонед ки аз Тоҷикистон бисёр аблава ё ки ай хизмат гирифтаистен, метавонед гузарондан? Не бародарон, мо намегузаронем, ба ҳам хеле корҳо ягон сумам предлагат накунед, яъне ягон сум намегирем ва ҳеҷ карам гузаронда наметавонем. ва гуфтан ҳамона ки нафарое ки депортатсияен, запрет дорен, чорни списка даен, бародарои азиз, мо фақат мебарем, яъне ба документатсия саркор надорем. яъне документатсия қайд мо саркор надорем. Границаи таможни контрол ҳар як государство худш проверка мекунад. яъне вездои шумо тоза боша, кушода боша, шумо озод метавонед ки бигзарен. Ягон тарси ҷои тарси шубҳаш нест. Сафар мекунед, агар вездатон маҳкам боша, бо озод ба ватан бармегардем бародарои азиз. ва гуфтан ҳамона бародарои азиз, як чизи дигара яъне пешкаши шумо бигардонам ки нафарое ки барои багаж савол метен, хубтараш ки вақте ки ба раҳ сафар мекунен, як сумка то 20 килоро бигирен бародарои азиз, ручной 5-10 кило барои мисол дастона хурданӣ бигирен, раҳ да то ки бихӯрен.